ассалому алайкум бародарои азиз, созини хубин тине гуфта будамтон ки сабр кунед, хабарои нав оиди Корея мешава. иам шид бародарое ки шумо таға дорен, кор боротон яъни мамонем барое ки барор намегира, мардума бефоида 20,000 сомоншон нагем ва корам буд карда наметонем. Дар Южни Корея ози 16 давлат барои мигратсия қарор дорад. Трудоустройство категория Н непрофессиональный занятость виза. 17 давлат ҳам аз соли 2025 мешавад Тоҷикистон. 20 январ шумо метавонед ягон работодатели аз тарафи компанияҳои Корея ёфта хитон дар приглашение на работу карда определённи документҳои барои категория Н трудоустройство непрофессиональный занятость ҷамъ карда дар $380 шумо метавонед соҳиби виза шавед ва рафта кор ва фаъолият кунед. Барои ҳамун определённи документҳоро ман дар телеграм канал мепартом чӣ дар кора медонед, тамошо мекунед, мебинед. Ягон бародаратон дар Корея боша, роӣ мекунед ва ҳамун документҳоро роӣ кунед, шумо метавонед соҳиби виза шавед. Ин видеоро обязательно бародарое ки тарафи Корея раакай роишон кунед, то ки ба доми ягон кас наафтанд. Боқи сарбаланд хонобод бошед.